дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ки ҳаминак дар шаҳри Душанбе даври ниҳоии он баргузор гардида истодааст, 22 шаҳру ноҳияҳои мамлакат ки дар даврҳои аввал холҳои баландро соҳиб гардида буданд, миёни ҳам рақобати ҳунарию эҷодӣ доранд. Акнун шаҳри Панҷакент бо шаҳри Роғун аз рӯи номинатсияи намоиши ҳунарҳои мардумӣ нахуст маҳсули ҳунари дастранҷи мардуми минтақаҳои худро ба маъраз гузоштанд. Хосатан озмуни Андалеб ҳамасола баргузор мегардад, аммо имсол дар бахшҳои он навгониҳо ворид гардидааст. Масалан, имсол бо дар назардошти эълони сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, номинатсияи намоиши ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони бозори ҳунар ба озмун ворид карда шуд, ки ин раванд тавонист дар амалӣ намудани нақшаву ҳадафҳои сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ то андозае саҳм гузорад. қобил ба зикр аст ки рафти озмун аз ҷониби аъзои ҳакамон ки аз ҳисоби донишмандону фарҳангшиносон таъсис ёфтааст, назорат ва ҳакамӣ карда мешавад. тибқи низомнома баромадкунандагон аз рӯи 12 номинатсия ҳунарнамоӣ карда, беҳтаринҳо аз ҳисоби холҳои ба дастомада соҳиби мукофотҳои пуливу молӣ хоҳанд гардид.